бозии ниҳоии марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 миёни дастаҳои ҷавонони то 20 сола бо иштироки дастаҳои мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ва Камбоҷа ба хотири гиромидошти рӯҳи шаҳидоне ки дар роҳи ҳимояи марзу буми ватан ҷон бохтанд бо дақиқаи хомӯшӣ оғоз гардид. Футболбозони тоҷик баҳри ибрози ҳамдардии худ бо дастбандҳои махсус ба майдон баромаданд. Пас аз дақиқаи хомӯшӣ садои ҳуштаки довар баланд гардиду бозӣ шурӯъ шуд. Нимаи аввали майдондорӣ бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид. Ҳарчанд лаҳзаҳои голзанӣ хеле зиёд буд, вале футболбозони мо натавонистанд онҳоро ба нафъи худ истифода баранд. Дар нимаи дуюми вохӯрӣ саҳитараш дар дақиқаи 58 Амадони Камолов бо як зарбаи нишонраси худ хатти дарвозаи Камбоҷаро рахна намуда ҳисобро боз кард. Вале дере нагузашта меҳмонон таносубро барқарор сохтанд. Дар дақиқаи 64 Сокнет Хав аз иштибоҳи футболбозони мо дар ҷаримагоҳ истифода бурда ба задани гол даст ёфт. Дар дақиқаи 79 бинобар қоидаситезии футболбозони Камбоҷа довар ба дарвозаашон пеналти таъин намуд ки онро Бежан Нишонбойзода бидуни иштибоҳ дохили дарвоза сохт. Бо ҳамин ҳисоби 2-1 бозӣ ба фоидаи дастаи ҷавонони Тоҷикистон ба анҷом расид. Вохӯрии дигари ин гурӯҳ миёни дастаҳои Сингапур ва Лубнон бошад. Бо ҳисоби 6-1 ба фоидаи Лубнон ба анҷом расид. Тоҷикистон ҷавони 20 сола ки шумо тавонистед ки рохати бозиҳои финалии чемпионати Осиёро дар соли 2023 ба даст оред. бачаҳо ҳаракат кардан имрӯз бозии хуб нишон доданд. Мо ба онҳо фаҳмондем ки саросемагӣ ба саросемагӣ роҳ натиҳанд, ҳаракат карданд, ҳамон бозии худшона нишон диҳанд, гол ҳам худаш мебиёяд. барои бачаҳо хуб бозӣ карданд. гуфтое ки мо гуфта будем дар утоқ бачаҳо фаҳмиданд ва чӣ шумо қайд кардед. бале камтар ба бозии камтар мо саросемагӣ роҳ додем, мехостем тезтар гол занем, тезтар натиҷаро ба даст биёрем. лекин бачаҳо мо баъд дар қисми дуюм бачаҳоро фаҳмондем ки саросема нашаванд, ӯ ҳолатҳои голзанӣ мешавад. барои вай камтар тайёрии хуб дидан дар кор аст вақте ки ҳамун шароити голзанӣ мешавад. барои ташаккури зиёд ба бачаҳо ки бозии хуб нишон доданд, то охира бозӣ карданд. ба мухлисоне ки дар майдон буданд, моро дастгирӣ карданд, ба ҳамаи онҳо ташаккури зиёд. бисёр миннатдор ҳастем ки онҳо омада моро дастгирӣ карданд ва ин ғалаба ба онҳо аст. мураббиёи мо ба мо гуфтанд ки ин бозӣ хеле қин мешавад ва мо бояд бисёртар прессинг кунем ба ҳамон дар полина поле ва ё амора ҷиқида ва ғалабаро ба даст биёрем. ҳама ба мураббиёни мо ҳазор раҳмат мегӯем ки онҳо ҳама чизро ба мо фаҳмонданд, ба мо ғолибият кардем. ҳамин тариқ дар натиҷаи мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2023 якачини ҷавонони Тоҷикистон бо дарёфти 7 имтиёз аз зинаи якуми ҷадвали А ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё роҳ ёфт. Лубнон бошад зинаи дуюмро ишғол намуд. ёдовар мешавем ки марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2023 аз 1 то 18 марти соли оянда дар Узбекистон баргузор мешавад.